Челленҷи имрӯза барои духтаракон: касе мӯи ҳамин хоҳарака тез мебофа, ҷои аввал 50 сомон, ҷои дуюм 30 сомон, ҷои сеюм 20 сомон. Омина, Осия, Оиша, ба шумо муваффақият. Сар кардем. Офарин, Оминаҷон, 56-49. Осия, тайёрӣ? Сар кардем. Тамом. Офарин, Осия дар 48-48 тамом карданд. Оиша, тайёрӣ? Сар кардем. Офарин, 56-63. Оиша бону якум ҷо, 50 сомон. Омина бону, ту дуюм ҷо, 30 сомон, молодец. Оиша бону, ту 20 сомон, марҳамат, ва 10 сомони дигар соҳиби мӯи сар. Шумо розие? Ба шумо муваффақият. Бинависен дар директ, иштирок мекунем.